салом алейкум дӯстони азиз, созен нағзен саломатиҳо хубай тамошобинони азиз. Иҷада як навор мешава аз бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза 7 қатор. Марҳамат духтарако киртои чакам пурсидед. Ин аз синфи 1 то синфи 8-9 размер ҳастай. Нархшон аз 85 сомон то 100 сомона. Ма рақамои савдогара мемонам, каседа дар корай нависен доставкаям доран. Бинен чӣ чаканакои хушрӯвай. Навора то охира тамошо кунен. Иҷада беҳад либосакои фасон доран бо нархи арзону дастрас. Ина двойкаҳо ҳастай духтаро. Иноям фасонакан. Мана чанд моделай и двойко то синфи модело то синфи 8-9 мешава духтаро ҳамроҳи почоҳошонан чанд расветкаяй нархшон 80 сомон. Ана баъдан бо ҳастанаи модело 50 сомон. И калонош чанда мешава? И калонош то синфи 7-8 мешава. И ам 50 сомон калоношам. Калонош духтарако синфи 7-8 мештагиш 80 сомон. Ана ин майдакош бошад 50 сомон. Ана баъд бо двойкои фасони дига спортивни бинен 90 сомон. Размерошон то синфи 1-2 вая. То якум дуюм хона мешава размер. Ана баъд як халата хостум шумо да нишон дидим. Халати фасон доранд духтаро. Ира бинен чӣ хушрӯ. Нархшон чандай? 80 сомона. И ҳами то синфи 3-4 размер дора. Мана рангоша бинен. Якта тигр, дута тигр. Рангошонам рангои хушрӯвай. Инчунин кожаный фасон ҳаст. Озима шумо да як кожанкара нишон метам. 60 сомонай духтаро. Леки хушрӯгишта гап нестай. Мина нигоҳ куненда то синфои ами яка то яка мешава размер. Аз ами 4-5 сола. Нархшон 60 сомонай. Бомбир кожаный. Беҳад хушрӯ чандта расветка дорад духтаро. Ана баъдан бо доран дариҷа безрукавкои фасон ҳози нишонтон метим тамошо кунен. Ана духтаракои хушрӯ инаи безрукавкоашона бинен чихо фасонай качествашам нағзакай. Нархи ино 80 сомон. Чандта ранг дора. Мана бинен рангои фасон дора. Ино то синфи 3-4 размер ҳастай. Ана ин моделиш боша 85 сомонай. И то синфи 10 размер дора. Несиёша бинен то 10 хона размер ҳаст. Ишам фасон бинен духтаро 80 сомон. Мана метавонед нависен бо маълумоти бештара аз худшон гирен духтаро. Чунин духтарако ана двойкои 50 сомона доранд. Ҷада 50 сомона инами ҳамаш 50 сомонай. 50 сомоношонам бисёрай марҳамат метавонен бо омада ай пеш бинен хитон. Як бор дигар такрор мекунем суроғашона бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза 7 қатор. Мана чизе ки нафаҳмиден бо метавонен нависен шона бо шумо да хушрӯ када мефаҳмонанд духтаро.